салом алейкум дӯстони азиз, видеои мо 1 минута хоҳиш мекунем ба диққат гӯш кунем. 6 нафар ҳаҷи умра дар кор, 6 нафар рӯзи ин ҳами 28 крайни случай, яъне дери 30 парвоз аст. 6 нафарига дар кор бародаро занг бизане, хачон ҳамсӯҳбат шаве. ба хурду хӯрок $1400, бе хурду хӯрок $1200. гостиница дар Маккарам диде ки ин нишон додам, наздик, дар Мадинарам алҳамдулилло наздик, шароито хуб, виза, ҳама чиз дар дарунаш медурояд. фақат иҷа ҳам як рола хурду хӯрок бозӣ мекунад ки $200. агар 1400 бути ҳамаш включено, яъне хурду хӯрокат метиҳан, агар нати $1200 хурду хӯрокат наметиҳан. ама хотир занг бизанед. шахсое ки мере хурду хӯрок маъқултон намешава, рӯзи якам метоне ки сумпуна обратно бигире, аммо абитуна минус мекунанд $20, $15 чанд қим мешава. аз талкаша шуморо чикор мекунанд, чӣ мекунанд, мегардон метиҳан. ба ҳамин хотир илтимос занг бизанед. ҳами 1 минута бачаҳко ёш видеоро дастгирӣ менед, лайк, комментария. худо нигаҳдор, барори кор, раҳмат барои боваритон. Замзам умра дар хизмати шумо.